кормандони раёсати андоз ва нозиротҳои андози шаҳру ноҳияҳои вилоят 4170 ҳуқуқвайронкуниҳои маъмуриро ошкор намуданд, ки маблағи умумии он 13.7 миллион сомониро ташкил медиҳад. оиди ин масъала сардори раёсати андоз дар вилояти Соғд Абдуқайюм Воҳидов ҳангоми нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. Вай гуфт, ки шумораи ҷаримаҳои татбиқшуда нисбат ба ҳамин даври соли гузашта зиёд мебошад. вайронкунии маъмурӣ ошкор шуда ба сифати ҷазо ба маблағи 13.7 миллион сомони ҷаримаҳои маъмурӣ татбиқ карда шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 736 адад ва ба маблағи 3.6 миллион сомони зиёд мебошад. нақшаи андози даромад шахсони воқеӣ дар давраи суғудӣ таъмин нашуд ва дар ҳамин давра 36.8 миллион сомони воридот ташкил кард, ки нисбати ҳамин давраи соли 2020 ба маблағи 103.8 миллион сомони ё худ 151.1% зиёд мебошад. дар вилояти Соғд тибқи маълумотҳои омории раёсати андоз давоми 6 моҳи аввали соли 2021 36741 нафар соҳибкорони инфиродии бо патент фаъолияткунанда ба қайд гирифта шудааст. агар шумораи соҳибкоронро бо ҳамин давраи соли 2020 таҳлил намоем, 1205 нафар зиёд шудаанд. аз ин ҳисоб ҷамъоварии андозҳо низ бештар гардида, андозаи он ба 16.6 миллион сомонӣ зиёд гардидааст. пардохти маблағи андозҳо аз тариқи соҳибкорони инфиродӣ тибқи шаҳватнома фаъолияткунанда ба ҳар як соҳибкор дар як моҳ ба ҳисоби миёна ба маблағи 1182 сомонӣ рост меояд, аммо ин нишон дод дар ноҳияи кӯҳистони Мачор 655 сомонӣ аст. маблағи пардохти андозҳо аз ҳисоби соҳибкорони инфиродӣ бо назардошти бодигии деҳқонӣ 125.5 миллион сомониро ташкил дода, нисбати ҳамин давраи соли гузашта ба маблағи 30 миллион сомонӣ ё худ 31.4% зиёд ҷамъоварӣ карда шудааст. 6 моҳи охир чӣ қадар соҳибкорони инфиродие ки бо патент ва бо шаҳодатнома фаъолият карданд инҷа маълумот омадааст, аммо соҳибкороне ки дар ин давра фаъолияташонро қатъ кард маълумот нест. лутфан мегуфтед ки давоми 6 моҳ чӣ қадар соҳибкорон ба фаъолият оғоз карданд ва чӣ қадарашон фаъолияташонро маҳкам карданд? дар давоми 6 моҳи писи баргашта мутобиқи маълумот аз феҳристи ягонаи давлатӣ 4805 субъекти хоҷагӣ ба қайди давлатӣ гирифта барҳам дода шуд. 7296 адад субъекти хоҷагӣ ба қайди давлатӣ гирифта шуд. аз ин 4805 адад асосан 4105 адад соҳибкорони инфиродӣ тибқи патент амалкунанда, 251 адад ва соҳибкорони инфиродӣ тибқи шаҳодатнома фаъолияткунанда мебошанд. خب در مجموع از اولی به قیدگیری زیاده از 121,000 سوبیکت خوجگیدار به قید دولتی گرفته شده است که این نسبت به اولی سال زیاده از 6,835 رو در برمی‌چید. سبب‌های محکم شدنش اساسی گفتیم که خیلی پتنت است. پتنت خصوصیت موسمی دارد. صاحبکار انفرادی با پتنت فعالیت کننده دید که درآمدش از 100,000 زیاد شده ایستاده است و ممکن است که تحت نظارت قرار گیرد و معین شود که این درآمدش زیاد است. نسبتی وی چاره‌جویی میشه مبلغ‌های زیادی جریمه‌های معمولی یا جریمه مولوی میشود. از این رو باید فعالیت قطع میکند و باید صاحبکاری میگذارد یا صاحبکارش فعالیت قطع میکند و شخصی حقوقی میگذارند. нишасти матбуотии Абдуқайюм Воҳидов сардори раёсати андоз дар вилояти Соғд беш аз 1 соат давом кард. таъкид карда шуд, ки бақияи қарзи андозҳо дар миқёси вилоят ба ҳолати 1 июли соли равон бо назардошти нозироти андозсупорандагони калон 91.2 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки нисбат ба аввали соли 2021 ба маблағи 40.6 миллион сомонӣ ё худ 30.8% кам карда шудааст. ما بقیه قرض انداز از روی سوهای جدا کنیم. سوهای صنعت 69 عدد انداز کننده قرضدار با مبلغ 6,597,000. سوهای کشاورزی 1610 عدد با مبلغ 23,563,000. سوهای سودا خرید و فروش 217 عدد با مبلغ 7,888,000. خواجگی و 52 عدد با مبلغ 4,876,000. سوهای استخراج 20 عدد به مبلغ 8,722,000.
000 сомонӣ ва дигар хизматрасониҳо 89 адад ба маблағи 1,599,000 ва шудагӣ пас инҷа корхонаҳои давлатӣ ва дигар андозкунандаҳо 920 адад ба маблағи 10,750,000 сомонӣ ҳамин қарзҳо мебошанд дар назди бюҷет. бо мақсади кам намудани бақияпулӣ ва андешидани чораҳои пешбинӣ намудаи қонунгузории андоз дар самти маҷбуран ситонидани қарзи андозҳо нисбати андозсупорандагони қарздор 2607 адад қарор оиди маҷбуран ситонидани андозҳо ба маблағи умумӣ 61,2 миллион сомонӣ қабул карда шуд. аз ин ҳисоб даромади бюҷети давлатӣ 46,6 миллион сомониро ташкил медиҳад. гузориши Мафнуншкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.